бародар, кабинет 14 меги, кабинет 14 меги, кабинет 15 чӣ буда? Кабинетдаи сарат бомонама то кая месанда иҷака? Якми январ то 15 январ 2025 ман инҷо нестӣ. Бо 15 сукама дар иҷа барои чӣ месам акаҷон? барои он ки он нафарҳое ки иҷа меоянд ку нисбати худут хусумат доранд, ҳама шуморо ҷазо метиҳанд инҷа. Чӣ хеле ҷазо метавон бо? Чӣ хеле ҷазо метиҳанд? Во акаҷон, биё ман ҳамиҷа буром, ҳамаашда туҳфа дорам. Падаркашон метиҳад. Туҳфа метиҳӣ? Мара ҷазо натаҳад. Куҷо дае туҳфа? Мошин дар ина дурӯғ намегӯям. Биё бирем озӣ. рафтем. Ту чӣ будае туҳфаи овардаги? Як бародар, як чизе ҳаст ки тамоми мусулмонои рӯи дунёро орзу доранд. Оби замзам. Ай ҳамин якми январ кадом бародаре ки ҳамин ҳиҷомаи зиёратшон меояд бародарҷон то 15 айнон ман як оби замзам падарка мешавад. беҳтарин оби замзаму, лекин ба ин халос намешӣ. Чӣ хеле бо? Биги як мошини дига ку бародаро уҷа меранд. Химки улица Кирова 10 корпус 2. Мебари як мошини дига уҷа мефурори, ана ба халос. Тамом акаҷон, як мошин мебарам бо иқа тасбеҳ